Салому алейкум, раҳматуллои баракоту, бародаро. Имрӯз 20-ум, ака, имрӯз 20-уми март дар аэропорти Жуковоем. Ана бародаро, ҳамшаҳриё, баъзеш 2 сутка, баъзеш 3 сутка шуда ҳамин ҷаданд. Ман нав омадам, рафтанӣ нестам, одам гиселкунӣ омадам. Ҳамин бародаро дар ҳамин ҷаан унаоҷа шоколадница, нархош қимат, бисёруш пулошон тамом шудаай. Ай бародарое, ки гиселкунӣ мебиён ҳаминҷа, Жуковский аэропорт, касе ки хайр мехоҳа, омадан тода, ҳар касе чанд хай метавона, бародар, маҷбурӣ неста, ихтиёран, бисмилло, ба хотири Аллоҳ, барои бародаро, барои ҳамшаҳриё. Мисол, нони гарм мегира, ов дар корашона ҳатман, ҳамн ови 05 хай, ягон упаковка, ягон 10-та, 20-та пирожки мегира, ягон самбуса мегира, авқот мегира. Желательно, бародар, чизое боша, ки ҳамун мисол тақсим шава, хӯрда шавад. Тем более ҳозир дар ин рӯи замину ҳама ҷо медонед, ки касалиҳо рафсода, и мисол вирусо. Бародаро, ҳамун авқоту овшон дар ҳаминҷа дар корай. Касе ки мебиёя, авқот биёра барои бародаро, иншаалло. Ов дар корай, нон дар корай. Алло ай ҳамаи мо шумо розӣ боша. И рӯзоам мегузара, иншаалло. Ина пасол омасодай, бояд самолёт ташкил шава. Аэропорт, алҳамду, ай Домодедово дина рафтай. Дина ин бародарода ҳамин Жуковския директори аэропортуш авқоту ову нон овардай, миннатдорӣ карданд. Барои ҳамин бародарое, ки мебиёя, касе шумоам, иншаалло, як камкамӣ ғайрат кине. Алло ҳамаи шуморо ҷазои хайр тиҳад.